телефонои буҷетни A3 ва телефони Infinix Note 3. Телефонои Redmi A3 мешаванд 4x128, 3x64 мешаванд. И панелашонай светои сиёҳ, кабуд, сабз ва чӣ бугум сафеда нест, ҷоб мешаванд. Телефонои Infinix Note 3 бошад памяти 8x128 ва 8x56 и якам бошад свети сиёҳша хардорӣ кардагиам. И якада Redmi A3 хардорӣ кардагиам. Чихол задем, стекло задем, активация кардем 100% гарантӣ тамош ҳоз бо менависем ва мебинем ки яка чӣ мебурад. Пеши падарка гирифтан мегӯм ки ин телефон буҷетни 13 мегапиксел камера дорад, ҷои зарядкаш Type-C, 5000 мАч батарейка дорад. Фронталная камераш бошад 8 мегапиксел аст. Телефона яка хардорӣ кардагиам, чихол чиклоб комплект полностью ина брат. Ин телефонтай айҷа бошад падаркатона яка бигирам. Падарка якара мебинем ки чӣ мебурад. Падарка камаш мондагиам ва падарка яка чӣ буромад. Падарка яка наушники беспроводной. Ина брат, хел соҳиби як тена хели наушники беспроводной шуди, Bluetooth касиай 14-12 соат бе проблема заряд мебарад. Фаҳмидед? Мезани мегардид. Боата бо ягон баън дига шанад. Маъқул нашавад. Яка писандиш. Яка писандиш маъқул наши дига шанад. Ва якам бошад телефони Infinix Note 3 гирифтагиам. Телефони Infinix Note 3 хубиш медонед чӣ? Хубиш дар ин ки телефон блок дуатага плёнка заводской дастидаш, скрипка барои симкарта баровардан дора. Просто соҳиб надора гуфти гапо. Мегири телефона истифода мекунӣ. Стеклоша бесклади мечаспонем, стекло заводской айхича. Холош чихоли разважняй. Телефон як 64 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, ҷои зарядкаш Type-C. И бошад телефон динамика надора, фақат калонкаш айблоён мекунад. Ҷои зарядкаш гуфтем Type-C. Телефоно барои нархҳои иро фаҳмидан, рақамҳои болои экрамдагида менависен дар WhatsApp ё ки занг мезанен, ё ки описания дар описания Telegram канал мемонад, дар Telegram канал медем подписа мекунен, нархҳои ҳама рӯзаша арзон қимат мешавад, ҳама шаҳр рӯза худтон мебинед. Якам телефони Note 3 гирифтагиам, яка телефонтон упаковка кардем 100%, рӯз яка гарантӣ телефонтон менависем ва мебинем ки падарка якаму чӣ мебурад, яка падарка табук шуд. Так, падарка яка чӣ буромад? Падарка яка буромад калонка. Калонка буромад. Боз яка соҳиби хел калонка шуди. У калонка нишонде. Калонка нархи фурӯш 6800 рублай. Нигоҳ кунед калонка чӣ хуб дора. Калонка дар Wi-Fi инста подключат мешавад. Соат ҳам мехона, ҳам соат чанд нишон метад, ҳам градуси ҳавора нишон метад, чанд градус гармай. Бози ман саҳар просто такам химондам 31 градус бе интернет. Аки намедонам ин рост мега дурӯғ мега. Дар болои экранаш ҳам хеле ҳам соатам нишон метад, ҳам тақвими иншоалло ҳамин санара, ҳам градуси ҳавора. И падарка буромадагия, падарка инами яка. Бошад така зарядка дорад. И хушу мехонад. Туя 100% мегзарад. 3-4 соат туя 100% мегзарад. Насиби ҳамин яка гардагиан ошавад. Рақамҳо дар болои экран ай доставка драни Москва, доставка ҳама шаҳрҳои Россия, доставка шаҳри ноҳияҳои Тоҷикистон ҳам ҳастад. Рақамҳо дар болои экран барои закази телефон Redmi A3 ва Infinix Note 3 магазини Realfon. Хуш омадед.